салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз 1 июн аст, рӯзи байналмилалии ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон аст. яъне кӯдакони рӯи дунё ид дорам. пеш аз ҳама ба тамоми кӯдакон ман сиҳати саломатӣ орзу дорам. бигзор ягон кӯдаки рӯи дунё ятим набошад, бепадар бемодар набошад. бигзор ягон кӯдаки рӯи дунё маъюб ё бемори бистарӣ набошад. ва баъдан ҳаминро гуфтаниям ки дар ин рӯзи ид дар тамоми қаламрави русия, дар тамоми боғу паркҳо барои кӯдакон яъне программаҳои бепул ва чизҳои бепул дода мешавад. нафарони имконият доранд метавонанд фарзандони худро ба тамошо бароранд ва фарзандон аз ин тамошоҳо баҳра баранд. чунки дили фарзанд шод шавад, ин ба асаби ӯ фоида дорад, ин ба дили ӯ фоида дорад, ин ба саломатии ӯ ҳаматарафа фоида дорад. кӯдак набояд фақат дар хона нишинад, кӯдак низ бояд масалан ба тамошои кӯча боғ бо падару модар рафта тамошо кунад. имрӯз ки иди кӯдакон аст, онҳо бояд ҳатман дар тамошо сайлу гашт бошанд. аз 1 ва то 4 июн дар тамоми қаламрави русия ва дигар давлатҳо низ тамоми паркҳо боғҳо барои кӯдакон барномаҳо доранд. имконият бошад ҳамаи кӯдаконро баред баҳра баранд. ғайри ин гуфтаниям ки дар баробари ин иди кӯдакон ҳамеро гуфтаниям ки кам набуданд модароне ки масалан аз тамоми дунё падару модароне ки нисбати фарзандон азият доданд, фарзандонро шиканҷа доданд, ҳатто ба қатл расонданд. мана як модари хатлонӣ 4 фарзанди худро кушта буд, айни ҳол 25 сол аз озодӣ маҳрум аст. дар ҳамин канали ман дар ютуб видео дорам. ва ғайри ин модаре ки аз ноҳияи рашт ва ваҳдат фарзандони худро ғарқи об карданд. бо кадом сабаб? бо сабаби ҷанҷолҳои оилавӣ. модарон вақте ки шумо ҷанҷол мешавед ба шавҳар ё бо хуштома ба қайсингел, фарзанди хурдсол инҷо айб надорад. чаро онҳоро ғарқи об мекунанд, чаро онҳоро қатл мекунанд. ва ғайри ин бибие буд ки дар тоҷикистон фарзанди худро набераи худро яъне ки таги хок кард. шумо бинед ки ба ин қадар бераҳмӣ баъзеҳо омаданд. барои пешгирӣ кардани чунинҳо чӣ падар чӣ модар масъулият доранд дар назди қонун. фарзандро бояд ҳама тарафа тарбия дод. ба вақташ масалан вая нигоҳу бин кард. зиёд ҷавонон шикоят мекунанд ки занҳои онҳо фақат дар телефон машғуланд. телефонро гирифта ба 5-6 соат бо хешу табор гап мезананд ё рӯз то бегаҳ сериал тамошо мекунанд. баъзе падарон дар кор ҳастанд аз соати 5 то 8 ё ки дар русия ҳастанд, онҳо дур ҳастанд, аммо модарҳо фақат сериал тамошо мекунанд, бо телефон бозӣ мекунанд. ана гап сари чӣ ки баъд фарзанд ояндааш чӣ мешавад? баъзе падарон мегӯянд мо пул равон мекунем барои онҳо компютер харанд ё ки миз харанд барои дарс тайёр кунӣ. аммо меравем занҳои мо гӯшвори тилло, чалаи тилло, либоси қимат мехаранд. агар як гап занем қар када ба хонаи падару модараш меравад, 6-7 моҳ намеояд. ана бинед ки чунин занҳо тарбия худашон надоранд. агар онҳо тарбия дошта бошанд, тамоми боигарии дунё ба нохуни фарзанд намеарзад. ҳамаро як сумонда бояд фарзандро ғизои солим дод, хӯроки беҳтаринро бояд дод, то ки мияи сари ӯ кор кунад. мияи сари ӯ кор кард, ӯ боақл мешавад, ӯ босавод мешавад, ӯ оянда касбу ҳунар мегирад, фоидаи ӯ ба падару модар мерасад. аммо худи модар ки бетарбияи беақл аз ҳамун оила омадааст, барои ҳамин фарзандро нигоҳу бин намекунад, ба ӯ ғизои солим намедиҳад, ӯро дар хона аҳамият намедиҳад, бо ӯ машғул намешавад. барои ҳамин ӯ худи ҳамун модар аз оила тарбия надорад. ӯро модараш мумкин бетарбия аст, ӯро модараш чунин тарбия додааст. барои ҳамин ба чунин ҷавонон гуфтаниям ки бигзор биравад 6-7 моҳ қар кунад, рафта овардан лозим нест, чунки азият кашад дар хонаи падару модар ва ба қадри хонаи шавҳар мерасад. чунки ягон ҷо беҳтар нест аз хонаи падар барои фарзанд. ҳар як фарзандро падари худаш нозашро мебардорад. ғайри ин гуфтаниям ки бисёр занҳо мегӯянд ки фарзандонро падарон партофта дар русия 4-5 сол намеоянд, ба дигар давлатҳо рафта намеоянд. падарон низ бояд дар ин бора бояд камтар фикр кунед ки ин назди аллоҳ шумо яъне ки ҷавобгар ҳастед, ҷазо мегиред барои чунин рафторатон. чунки вай фарзанд меваи бебаҳо аст. ин фарзандро аллоҳ ба шумо тӯҳфаи беҳтарин додааст. набояд ба 4-5 сол аз меҳри падарӣ дур бошанд. баръакс баъзеҳо мегӯянд модарон партофта рафтаанд дар дигар давлатҳо барои кор, фарзандон дар бибию бобӣ хору зоранд. ана ҳаминро бояд фикр кард. баъзе занҳо мегӯянд ки падарон масалан ҷудо шуданд аз занҳо, аммо фарзандонро гирифта ба модар нишон намедиҳанд. онҳоро гирифта бо роҳи шиносбозӣ дар суд, дар прокуратура аризаҳо дода модарро аз фарзандон дур мекунанд. фарзандон дар хонаи бибӣ, дар тарбияи бибӣ бобӣ пир на он қадар тарбияи хуб мегиранд, азият мекашанд. бинед ки чӣ қадар шиканҷаҳо нисбати кӯдакон аст. барои ҳамин гуфтаниям ки агар
падаре ки нисбати фарзандон бераҳмии махсус кунад, фарзандро зада лату кӯб кунад, маъюб кунад, зан ҳуқуқ дорад ба суд диҳад аз ҳуқуқи падари ӯро маҳрум кунад, ё ки нигоҳу бини умуман накунад, ё ки модар фарзандро лату кӯб кунад, азият диҳад, нигоҳу бин накунад. модарро низ ҳуқуқ дорад падар ба суд диҳад, аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум кунад. вақте ки аз ҳуқуқи модарӣ падар ё модар маҳрум шуд, то синни 18 сола ҳуқуқ надорад ки ба он кӯдак наздик шавад. кӯдак низ вай дар асоси конвенсия аз моҳи ноябри 1989 ба ҳама чӣ ҳуқуқ дорад. ҳуқуқ ба таҳсил, ба хондан, ба тамошо, ба ҳама чӣ вай кӯдак ба табобат ҳуқуқ дорад. дар тамоми гӯшаву канори дунё кӯдакон дар асоси қонун агар дар ҳамон давлат регистратсия кардагӣ бошанд, дар қайди ҳамон суроғаи азиз регистратсия дошта бошанд, ҳуқуқ доранд ба боғча раванд, ҳуқуқ доранд ба мактаб раванд. зиёд инсонҳо мегӯянд дар Русия муроҷиат мекунем, қабул намекунанд. вақте ки ӯ регистратсия дорад, ҳатман мувофиқи қонун бояд қабул карда шавад. ҳатман мувофиқи қонун дар беморхонаҳои давлатӣ бояд табобат гирад ҳамон кӯдак. фақат ҳуқуқи кӯдакро поймол накунед. вақте ки вориди Русия мешавед, ба қонунҳои Русия риоя кунед, такя кунед. яъне кӯдак бояд регистратсия дошта бошад дар ҷои зист. барои ҳамин вақте регистратсия надорад, на дар беморхонаҳо, на дар мактабҳо, на дар боғчаҳо онҳоро қабул намекунанд. баъдан ҳуқуқи кӯдак поймол мешавад. барои ҳамин падару модарони муҳтарам, дар куҷое ки бошед, аввал ҳамон кӯдакҳои худро ҳуҷҷат кунед, баъд худатонро ҳуҷҷат кунед, чунки беҳуҷҷат дар ҳама ҷо мушкилӣ пеш меояд. вақте ки регистратсия дорад, кӯдакро дар боғчаву мактаб нагиранд, шумо ҳуқуқ доред шикоят аз болои онҳо аризаи хатӣ пешниҳод кунед. дар асоси аризаи шумо ҳатман қабул карда мешаванд. аризаро навишта наметавонед, ба юрист адвокатҳо муроҷиат кунед. дар тамоми минтақаҳо, дар тамоми давлатҳо юрист адвокатҳо ҳастанд. муроҷиат кунед, ҳаққи хизмати онҳоро супоред, ба шумо ариза ба шумо консултатсия метиҳанд, ба шумо маслиҳат метиҳанд, куҷо равед, чӣ кор кунед. ба шумо яъне ки ҳама тарафа хизмат мерасонанд бо ҳамун забоне ки шумо мефаҳмед. барои ҳамин ҳуқуқи кӯдаконро набояд поймол кард. баъзе занҳо мегӯянд ки шавҳарҳо мошин хариданд ва фарзанд мошинро харошид, зада ӯро маъюб кардан, дигар ӯ маъюб, яъне ки маъюб шуд. шумо фикр кунед, чунин падари разил барои мошин шуда фарзандро агар инқадар занаду маъюб кунад, лаънат ба чунин мард. бовар кунед, лаънати Аллоҳ ба чунин мард ки инқадар ин бераҳм будааст ки барои як мошин кӯдаки хурдсоли 3 соларо зада маъюб кунӣ. барои ҳама нафрат дорам нисбати чунин мардҳо. аввал ин ки кӯдакро назорат бурдан дар кор, дуюм кӯдака назорат набурид, телевизор мешиканад, мошин мешиканад, телефон мешиканад, баъд кӯдакро азобу шиканҷа додан лозим нест. вай ақл надорад, вай хурд аст. барои ин назорат бурдан лозим. ғайри ин гуфтаниам ки кӯдаконро ҳама вақт назорат баред, кӯдаконро танҳо нагузоред. кӯдакон то синни 18 сола онҳо ноболиғ ҳастанд ва чӣ духтар аст, чӣ писар аст, бояд ҳама тарафа таҳти назорат бояд баред. вақте кӯдакон беназорат мемонанд, албатта бетарбия ба воя мерасанд. албатта дар масалан доми ягон нафари ҷинояткор меғалтанд, ё нисбати онҳо ягон ҷиноят содир мешавад, нисбати духтарҳо ё ки нисбати писарон. барои ҳамин ман зиёд дар судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ иштирок мекардам нисбати ноболиғон, чӣ куштор, чӣ таҷовуз. бовар кунед, дилам реш мешуд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. кӯдакро чӣ вай писар аст, духтар аст, як қадам аз пеши шумо дур набошад. дар куҷо ки бошад, таҳти назорати падару модар бошад. агар падар ё модар аҳамият ба кӯдаки хурдсол надиҳад, оянда худаш азоб мекашад ҳамон падару модар. чунки фарзанд бетарбия ки калон шуд, вай дигар фарзанди солим нест. аз вай ягон чӣ умед кардан лозим нест. аз чунин фарзанд ягон умед нест. ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки пособияҳое ки моҳи июн дода мешаванд, аз 3 июн бояд дода шаванд, аз 3 июн не, аз 2 июн дода мешаванд. тамоми намудҳои пособия ба воситаи социални фонд, социални защита аз 2 июни ҳамин моҳ дода мешаванд ба ҳамон нафароне ки пособия мегиранд. киҳо пособия мегиранд аз социални фонд? занҳои ҳомила, пособияи пешинае аз 8 сола то 17 сола, баъдан едини пособия, баъдан путинский пособия,
нафароне ки дар якум кӯдак онро оформид карданд. барои кӯдаконе ки то 1,5 сола волидоне ки кор намекунанд масалан дар социални фонд боз як кӯмакпулӣ аз 5 число сар мешавад. ҳар моҳ дода мешавад. ин маблағ аз маткапитал дода мешавад. инро бояд донед. дигарон нафароне медонед дар комментариҳо нависед, дигарон истифода баранд.